ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешраи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, якумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастед. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ, савхози ангуру боғш мегӯянд. 8 сотиқи заминаи ди дар хона хулоса бардора дидестен. хона бо хишти лои бардоштагӣ, криша часпонагӣ, нашоди документош ҳамаш 100% свет дорад. ана оби качайка дорад бардора. нақша 150 000 сомон мега. магазин, мактаб, масҷид бардора. 2 километр хулоса дуртаракан аз амин пеши хона. дар даруни қишлоқаи дӯстони азиз, номерҳои ватсап 019 ва номерҳои дастӣ 989 90 90 86. занг бизанед. аз номи канали мо шербачаҳо ҳатман саломи гарму ҷӯшонро бирасонед. раҳмат барои дастгиритон. шербачаҳо, аз шумотон хоҳиш мекунем лайкҳоро фаромӯш накунед. по-братски дастгир кунед. дастгири шумо пешрави мост. ва дӯстони азиз, мегузарем ба дуюм хонаи фурӯшии мо дар навори имза. хонаи фурӯшии дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, деҳаи бахт ёрон. 3 сотиқ заминаи ҷойгир мебошад. дорои 4 дархона, 1 такхона ва биноҳои ёрирасон, ошхона ва анҷомхона мебошад. хона бо тамоми маҳсулоти баландсифат сохта шудааст. дар наздаш боғи калони мевадиҳанда аст ки як манзараи зебо мебошад. ҳамчун дача метавонед истифода баред. хона суратҳои тайёраш ҳаст. дар охир чӣ гуна таъмираш, оби чашма гузарондастем иншоалло бе ягон проблема. кӯчаи бахтиёр. нархи хона, дӯстони азиз, 200 000 сомон мега. боз кам талаки дигарам савдо дорад. хона бардорони азиз, дидестен хай бо хишти пухта бардоштагӣ ҳолаташ хубай. марҳамат касоне ки хатман мебошад, занг бизанед. маълумоти бештари хонаро аз худи соҳибашон метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, сеюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастед. бардорони азиз, қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи рӯдакӣ. 4 дархонаи бо ремонтҳои замонавӣ ё евроремонт. 4 тарафи хона бо семиблок бардоштагӣ маҳкама. 12 дорад. 6 сотиқи замин, 4 дархона. хонаи фурӯшӣ дар беҳтарин ҳолат. хулоса дар барои зиндаги кана дӯстони азиз, тайёра мисол ошхона, ҳаммом, ҳоҷатхона, ҳама чӣ дорад. нархи хонара 280 000 сомон мега ки боз камтараки дигарам савдо дорад. марҳамат касоне ки харид анӣ бошад, дӯстони азиз, дар номерҳои 901 02 03 06 номерҳои ватсапшан занг бизанед. маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, хонаи навбатии мо қарор дорад дар шаҳри бохтар, кӯчаи бибихӯрам, 4 дар хонаи 4 сотиқи замин. кӯчаи бибихӯрам қарор дорад лаби роҳи калон, 100 метр остановка, назди гардиш. дар суратҳо ҳаст. 4 хонага, калидори кушод, 2 душовой. дар даруни хона 1 подвал дорад. срочно пул лозим шудааст. боз муомилаи хуб ҳам дорад. нархи хона 285 000 сомон мега ки боз муомилаи хуб ҳам дорад. дӯстони азиз, марҳамат кунед дар номерҳои рӯи экран занг бизанед. маълумоти бештари хонаро аз худи соҳибашон дастрас. дӯстони азиз, дар ҳамаи ҷо навори мо ба охир азиз, ҳазор раҳмати калон барои дастгирии беҳтаринон. касоне ки дӯстони азиз мошин доред, хона доред, замини фурӯшӣ доред ё ин ки хонаҳои фурӯшӣ, марҳамат ки дар ватсап равон ки мо дар видеои оянда иншоалло ки рекламаи хубаш мекунем.
дӯстони азиз, хонаи навбатии мо қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Киров 1 мегӯянд. 4 дар хона бардорӣ азиз, 5 сотиқ замин, 4 тарафи хона маҳкам бо симиблок бардоштагиай. Маҳкамаи бардорӣ азиз, дидесин хай ана дар шаҳри Бохтар, Киров 1. Нархи хона дӯстон 280 000 сомон мегӯяд ки ба тамоми шароитҳош ҳастанд. Мисол барои зиндагӣ кардан тайёрай. Кадме ки шербачаҳо дар комментария мисол навиштагӣ бинед аз шаҳри Бохтар бисёр ба навбиги марҳамат кунед хонаи арзон бо нархи 280 000 сомонӣ, 4 дар хона, 5 сотиқ замин, ошхона, алоқхона, хулоса ҳама чиз бардорӣ назид дорад. Ремонтҳои замонавӣ. Телефона барои тамос 38 66 75 49. занг бизанед, маълумоти бештари хонаро аз худи соҳибашон метавонед дастрас кунед. ва дӯстони азиз, аз таматон хоҳиш мекунем лайкҳоро фаромӯш накунед ва подписа накунед. Чӣ қадар ки хона мехоҳед ҳатман дар комментария бинависед. мо ба шумо иншоалло ки ҳаракат мекунем дар кофта ёфта пешкаши шумо мегардонем хонаи арзон. ва дӯстони азиз, хонаи навбатии мо қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар деҳаи Шоҳ Мансур, болои Қаратегинский. 2 хона дорад, бания, кухни дар дарунаш ҳастай, 6 сотиқ замин, об дар даруни ҳавлӣ ҳастай овардагиай. Мисол ба пеши хонара свет дорад, техпаспорт дорад, сертификати шароитҳои хона хубан вардоро, шартномаи хариду фурӯш хулас ҳастай, документош ҳамаш 100%. хонахари конкретен бошед, марҳамат занг бизанед. нархи хона бардор азиз 230 000 сомон мегӯяд. нашои документош ҳамаш 100%. вариантҳои алишам ҳастанд, ба ягон 2 хонагоҳ ё 3 хонагоҳ боша иваз кардан мешавад. болои Сумметин, соҳиби хонамка Кайткага, шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳ Мансур, кӯчаи Қаратегинский. 2 дар хона, 6 сотиқ замин бо тамоми шароитҳош фурӯхта мешавад. марҳамат кунед дӯстони азиз, дар номерҳои 4 танҳо занг бизанед, маълумоти бештари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, ҳавлии фурӯши ҳастай, хулоса хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар Уртавуз. 8 сотиқ заминай, 2 дар хона замин, 4 тарафи хона маҳкам, 2 дар хона коридори дорад, коридори дарози 12 метра, дарвозаи 5 метра дорад, обаш скважинаи бардор, скважинаи душ, таваллудхона, алоқхона бо кухни дорад. хулоса дӯстони азиз, марҳамат кунед, дарахтҳои мевадиҳандаам дорад, алиш ҳам мешавад бо мошин ё хонаи дар дигар минтақа бошад. 2 дар хона, 8 сотиқ замин, дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртавузӣ, Шарваш мегӯянд. марҳамат кунед, нархи хона 220 000 сомонӣ. телефоно барои тамос дар рӯи канали шумо занг бизанед, маълумоти бештари хона аз худи соҳибашон дастрас кунед. ва дӯстони, агар шумо чунин хона дошта бошед, мошин доред, хона доред, замин доред, дар ватсап занг бизанед. иншоалло ки мо дар видеои оянда хонаи шуморо ҳатман реклама мекунем. хонаи фурӯши мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Нурободиш мегӯянд. 3 дар хонаи, 8 сотиқ замин, нашои документош ҳамаш 100%. хулоса дар шаҳри Кӯлоб бардор. кадме ки дар комментария мисол аз шаҳри Кӯлоб гуфтагӣ бинед, марҳамат кунед, нархи хона дастурош нефарохтан дакурай бо нархи 150 000 сомонӣ. 3 дар хона бо ремонтҳои хуб, мисол нашоди документош ҳамаш 100%. кадме ки хонахар бошед дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Нуробод, нархи хонаи 150 000 сомон, боз муомилаи хуб ҳам дорад. занг бизанед дар номерҳои 902 34 93 93. маълумоти бештари хонаро аз худи соҳибашон метавонед дастрас кунед. фурӯши ҳастаи бардорӣ азиз қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Меҳрбахш. 12 сотиқ заминаи дӯстони азиз, 4 тарафи хона маҳкам, дарвоза дорад. 10 дар хонаи дӯстони азиз марҳамат мекунем, медорем ба хона хулоса деэтажаи 10 дар хона. нархи хона дӯстони азиз 595 000 сомон мегӯяд. 3 та подвали дароз дорад, дарахтҳои мевадиҳанда дорад. хулоса иваз карда мешавад бо ягон 3 ё 4 хонага дар шаҳри Ваҳдат бошад, иваз карда мешавад бардорони азиз. нархиш бо маслиҳат, нархиша хулоса 595 000 сомон мегӯяд ки бо савдои хуба мешавад. 3 дар хона, дар боло 3 хона, хулоса дар таҳт 2 та хона. бо диққат тамошо кунед дӯстони азиз. хулоса 4 тарафи хона маҳкам, оби светам дорад, дарахтҳои мевадиҳанда дорад, дар беҳтарин ҷой дӯстони азиз. дидесин хай агарочам ҳама чи кордагай. нархи хона 595 000 сомон ки бо савдои хуб ҳам дорад. номерҳои дастишон, номерҳои ватсапшон дӯстон
мондагиай марҳамат кунед, занг бизанед, маълумоти бештари хона аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш мекунем дар канал подписота кунед, лайкҳоро фаромӯш накунед. дастгири шумо пешравии мост. дӯстони азиз, эълони навбати мо вагони фурӯшӣ аст, яъне ки ҷое ки тест тайёр мекунӣ, ҷои шаврмапазӣ ё ин ки ҷои ходок тайёркунӣ дар беҳтарин ҳолат аст. қарода дар ноҳияи Данғара, кӯчаи Қарабоевич мегӯянд. нархша 25 000 сомон меяд ки боз савдои хуб ҳам дорад. марҳамат кунед дӯстони азиз, ба дурони ҳамин вагон медурем дар ҷои хуб, дар ҷои беҳтарин, чор тарафаш хулоса дар беҳтарин ҳолат дӯстони азиз вагон дар ҳолати хуб дар ноҳияи Данғара, нархаш 25 000 сомон ки боз савдои хуб ҳам дорад. касоне ки дӯстони азиз аз номи канали мо гап занад, иншоалло муомилаи хуб ҳам дорад. номерҳои ватсапшон монаган плюс 990 907 22 59 95 номерҳои ватсаби соҳибшон дӯстони азиз. дидесен хай дар киша дар дарони қишлоқай. кадме ки вагон хадрин бошед, мисол кадме ки пул дорад 25 000 сомон, боз аз номи канали мо гап занад, арзони хуб ҳам мешавад. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, эълони навбати мо хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи восеъ ҷамоати худоёр. 4 дар хона ҳай 8 сотиқи заминаи дӯстони азиз. дидесен хат 4 тарафи хона бо сими блок маҳкам кардагиай 8 сотиқи замин қарор дорад дар ноҳияи восеъ, нархша 195 000 сомонӣ мега. криша часпондагиай дар централиза дора, хулоса кам тараки дига хатам ремонтш мекунед, халос бардон азиз. шикатурушам кардагиай дидесен хай дар чӣ ҳолатай, дарон берун ҳамаш сиёмка кардаги баҳри шумо фақат подписчикор. дастгирӣ кунед, иншоалло ки дастгири шумо пешрави мостай. 988 43 43 45 номерҳои соҳибшон. занг мезанед, маълумоти бештари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, эълони навбати мо хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир, 4 долина. дар хона кардагӣ бо хишти лои бардоштагиай, хонаи пастак, криша часпондагӣ дар ноҳияи Қумсангир, 4 долина. дар хона 12 сотиқа замина, нархша срошни пул дар корай 50 000 сомонӣ. дӯстони азиз, марҳамат дӯстон, занг мезанед, маълумоти бештари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. шербачаҳо, агар шумо чунин хонаҳо дошта бошед, хона ё ин ки замин, мошин, квартирасие ки дорад барои реклама кардан, номерҳои мо 906 095 56 86 ба ҳамин рақам муроҷиат кунед. иншоалло ки мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва касоне ки блогер шидан мехоҳед, дар сомонаи ютуб мисол ягон контент дошта бошед, мо каналҳои фурӯшӣ дорем дӯстони азиз. каналҳои фурӯшӣ дорем аз 600 подписчик то 6-7 ҳазор подписчика дорем. марҳамат, дар ватсап муроҷиат кунед. дӯстони азиз, хонаи навбати мо қарор дорад дар шаҳри Бохтар, аз тарафи аз бозори Ҳодишариф 3 километр дур мебошад. 5 дар хона ҳай, 4 тарафи хона маҳкам, дарвоза дорад, 10 сотиқа замин, ремонтҳои замонавӣ, чолиёб ҳам дорад барои ангура. дӯстони азиз, оби свет, нархи хонара 600 000 сомонӣ мега. марҳамат кунед, кадме ки аз шаҳри Бохтар, аз тарафи Ҳодишариф хонахар бошед, 5 дар хона, 10 сотиқ замин бо ремонтҳои замонавӣ, евро ремонт, ҳолаташ хуб. кадме ки дӯстони азиз хадрани бошад,
телефона барои тамос 35 53 44 05. занг мезанед, маълумоти бештари хонаро аз худи соҳибашон дастрас кунед. ина шербачҳо кадме ки аз шаҳри Душанбе хонаи арзон кофте савша марҳамат кунед. Хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Ҷангалакш мегӯянд. 3 дар хонаи 6 сотиқи замин, 4 тарафи хона маҳкам, хонаи хулоса деэтажаи. Дар якум этажаш 3 хона, кухни, душ, туалет ҳам дорад. Дар дуюм этажи хулоса дӯстони азиз метавонед худтон 3 хона карда барои зиндаги карданам. 3 дар хона 6 сотиқи замин, хулоса дарунша дидесен чӣ хел ремонтҳои замонавияй. нархи хонаро 420 000 сом мегӯяд. Дастфурӯшни фурӯхтан дар кор бениҳоят арзон мондаги дӯстони азиз, марҳамат кунед. шаҳри Душанбе, кӯчаи Ҷангалак. нархи хонаро 420 000 сом. телефони барои тамос 711 22 22 01 номери ватсапаш. занг мезанед, маълумоти бештари хонаро аз худашон дастрас кунед. то видеои оянда дӯстон дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгиришон пешавимоз. худованд меҳрубон нигаҳбонтон бошад.